салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали Барсатиҷи. Бисёриҳо моро дар Инстаграм ва дар Телеграм навистанд ки акай Муҳаммад чаро дар канал видео кам мебарояд. Ман барои шумо бачаҳои оча ду ҷавоб дорам. Аввалиш ин ки трансферҳо тамом шуд ва хабарҳо дар бораи оне ки Барселона киро мехарад ва ба ки ҳавасманд аст каманд. Ва мисли шумо ҳар як бозии навбатии Барселонаро интизор мешавам то ин ки видеои навбатиро барорам. ҷамъи ин бисёриҳо хоҳиш мекунанд ки дар канал промои эфир гузаронам. дар канал мисли пештара промои эфир гузаронида намешавад. Барои он ки ба ғайр аз мухлисони Барселона дар ин канал дигар мухлисони дастоҳо обуна шуданд ва дар вақти промои эфир ягон гапи ночиз мезанам ва мара намехоҳад ки дар промои эфир гапи қаббе занам ё ин ки дашнон кунам. Дуюмаш ин ки дастгирии шумо низ рӯз то рӯз кам шуд ва просмотрҳои канал низ афтод. Агар ҳар яки шумо дар ҳар як видеои ман барои пешравии канал лайк монед, то YouTube видеои маро ба дигар мухлисони футбол паҳн мекунад ва кадоми мухлиси Барселона аст ҳатман дар канал обуна мешавад. Аз шумо барои дастгирӣ кардани канал танҳо лайк мондан аст. Аз тарафи ман бошад ҳар рӯз видеои шавқовар баровардан. Инро ман ба шумо ваъда медиҳам. Барои ҳамин бачаҳои оча лайкро дареғ надоред, зеро пешравии канал танҳо аз шумо вобаста аст. Биёед акнун гапро бисёр намекунем, мегузарем ба хабарҳое ки вақтҳои охир дар гирду атрофи Барселона мисли гардиши 82 топ хӯрда истодааст. Манчестер Сити ва Ливерпул 3 соли охир барои чемпион шудан мубориза мекарданд. Имсол кризис дар Сити идома меёбад. Ливерпул бошад аз пештара дида қавитар шудааст. ҳатто набудани Ван Дик эҳсос намешавад. Воқеан хатти ҳимояи Ливерпул ба тартиб дароварда шудааст. Дар рақобат бо Манчестер Сити маълум мегардад. Агар Сити дар ҳақиқат барои чемпионӣ мубориза бурда тавонад, бояд дар ин рақобат инро нишон диҳад. Лекин дар ин рақобат ширкати 1xbet ба ғолибияти Манчестер Сити боварӣ дорад. Лекин шумо дар ин бозӣ метавонед дар дил худ дастаи худ ставка монед. Агар дастаи шумо мағлуб гардад, дӯстони ма аз 1x маблағи шуморо бармегардонанд. Барои ин шансро истифода бурдан лични кабинети худ дароед ва участия в аксияхро фаъол намоед. ссылкаи бози дар комментарияи видео. Як бора чанд топ дастаҳои Аврупо ба ҳамлагари Боруссия Мюнхенгладбах Маркус Тюрам ҳавасманданд. Ба форварди 23 сола Барселона, Ювентус ва Манчестер Сити довталаб мебошанд. Ин дастаҳо ба бозингар ҳавасмандии зиёд доранд. Дар ин бора менависад Sport Witness ба истисно ба бинои Bild. Ҳамчунин ба прогресси ӯ Реал ва Милан поида истоданд. Тобистони соли 2019 Боруссия барои бозингари фаронсавӣ ба дастаи Гингам 8 миллион евро пардохт намуд. Дар сезони гузашта ӯ дар 39 бозӣ дар турнирҳо 14 голу 9 паси головар дода буд. Дар ин сезон Тюрам аллакай дар 10 бозии ин мавсим 3 голу 5 паси головар додааст ва дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Реал дубл карда буд. Имрӯз писари легендаи Барселона ва Ювентус Лилиан Тюрам аввалин маротиба ба бозиҳои тими Фаронса даъват карда шуд. Акнун дар ин ҷо савол ба миён меояд, чӣ хел Барселона ба ин бозингар ҳавасманд аст вақте ки дар кашлоки худ як сомонӣ надорад. Бале, нигоҳ кардан ба як бозингари дастаи дигарро ҳеҷ кас ман накардааст. Лекин агар Барселона Гризманро диҳад, ба фикрам Боруссия зид нест. Ростӣ бо ин хел бозӣ роҳбарияти Боруссия дар шартномаи Тюрам таомпули калон наиштааст ва Барселона бо проблемаи ҳозираи худ ягон шанс надорад. Агар то тобистон ё ин ки то моҳи январ ягон чиз иваз нашавад. Акнун ҳозир гап мезанем дар бораи проблемаҳои Барселона, махсусан хатти ҳимоя. Аз аввали сезон маълум буд ки Барселона дар хатти ҳимоя мушкилии калон дорад. Бале, бозингарони асосӣ дар ҳимоя Жерар Пике ва Климан Лангле ба ҳисоб меравад. Онҳоро як хел вақт Роналд Араухо ва касалии ҳамавақта Самуэл Умтити иваз мекунанд. Акнун ҳозир дар ҳимоя вазъият тамоман бад шудааст. Араухо травма гирифт, Умтити бошад бояд ба наздикӣ соз шавад, аммо дар нақшаи тренер намедарояд. Аз ин сабаб дар хатти ҳимоя айни ҳол Френки ДЕ ЙОНГ бозӣ дорад. Куман мехоҳад ин мушкилиро тезтар ҳал кунад, аммо идеяи истифода бурдани ДЕ ЙОНГ на ҳама вақт 100% ба кор меояд. Бозингари голландӣ дар ин мавқеъ аввалин бор дар нимаи дуюм тайм дар бозӣ бо Алавес ҷо гирифт ва он вақт худро хуб нишон дод. Ҳарчанд рақиб тамоман ҳамла намекард ва дар 61 дақиқа 10 нафара бозӣ доштанд. ДЕ ЙОНГ боз бо Пике дар хатти ҳимоя бар зидди Динамо Киев дар Лигаи Чемпионҳо баромад ки дар ин бозӣ ӯ ба мушкилии бузург рӯбарӯ шуд. Не ӯ бад бозӣ накард, аммо ҳатто тренер қайд намуд ки дар охири бозӣ бояд Ланглеро сар медод то ин ки исои бозиро нигоҳ доранд. ДЕ ЙОНГ ҳам дастагонашро дар ҳамла ёрӣ мерасонад, аммо дар ҳимоя бо рақиб ба худ он қадар бовар надошт. Аз ин лиҳоз дастаи украинӣ якчанд маротиба ба контрҳамла ҳуҷум карданд.
дар ҳама ҳолат Френки худро дар хатти ҳимоя хуб ҳис намекунад. Ҳам дастагонаш бошад, дар вақти бозӣ бо бозингари голландӣ худро боваринок ҳис намекунанд. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Роналд Куман бояд ин мушкилиро чӣ хел ҳал кунад? Фикри ман он аст ки зимистон бояд Барса ба шикор барояд ва ягон ҳимоятгари хубро харидорӣ намояд. Бо ин хел ҳимоя мо дур намеравем. Ба ҳамин видеои имрӯзаро ба охир мерасонем. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.